салом алейкум ба ҳама. намунаи саволу масъалаҳои тест аз фани физика барои довталабони соли 2025 ки тибқи маркази миллии тестӣ мехоҳанд дохил шаванд. биё аз якум савол сар мекунем. дар расм самти кӯчиши чор нуқтаи материалӣ нишон дода шудааст. проексияи кӯчиши вектори SD-ро дар тири Y муайян кунед. 3 метр. дар расм масири ҳаракати писараке тасвир ёфтааст. дарозии роҳи тайкардаи ӯ чӣ қадар аст? 1600 метр. ҳаракати мошин чӣ гуна аст? Мунтазам. графикҳои вобастагии суръати ҳаракати се ҷисм аз вақт тасвир ёфтаанд. ба расм нигаред. ҷисми якум чӣ гуна ҳаракат кард? Мунтазам. графикҳои вобастагии суръати ҳаракати се ҷисм аз вақт тасвир ёфтаанд. ба расм нигаред. муайян кунед ки ҷисми дуюм чӣ гуна ҳаракат кард? собитшитоб, сустшаванда. графикҳои вобастагии суръати ҳаракати се ҷисм аз вақт тасвир ёфтаанд. ба расм нигаред. муайян кунед ки ҷисми сеюм чӣ гуна ҳаракат кард? номунтазам. ҳар як қитъаи роҳро ба расм нигаред. дучархарон дар муддати якхелаи вақт тайд намуд. дар кадом қитъаи роҳ суръати дучархарон аз ҳама зиёдтар буд? аб. ҳар як қитъаи роҳро ба расм нигаред. дучархарон дар муддати якхелаи вақт тайин намуд. дар кадом қитъаи роҳ суръати дучархарон аз ҳама камтар буд? бс. графики вобастагии тағйирёбии суръати ҷисм ба вақт нишон дода шудааст. оё дар фосилаи аз 0 то 10 сония суръати ҷисм тағйир ёфт? зиёд шуд. автобуси мусофиркаш аз шаҳри душанбе ба шаҳри ваҳдат дар 20 дақиқа бо суръати миёнаи 15 метр сония рафта расид. масофаи миёнаи байни ин шаҳрҳо чӣ қадар аст? 18 километр. мошин ба расм нигаред. мунтазам ҳаракат карда ними давраро гузашт. ба рақамҳои 1 ва 2 чӣ ишора шудааст? а. роҳи тайкарда. дм. кӯчиш. мошин ба расм нигаред. қитъаи Б3-ро мунтазам дар 10 сония тай мекунад. суръати ҳаракати мошинро муайян кунед. 20 метр сония. масофаи байни ду истгоҳ ба 500 метр баробар аст. троллейбус ки бо суръати 36 км/соат мунтазам ҳаракат мекунад, ин масофаро дар чанд вақт тай менамояд? 50 сония. дар расм графикҳои вобастагии роҳҳои тайкарда аз вақт барои ду ҷисми мунтазам ҳаракаткунанда нишон дода шудаанд. суръати ҷисми дуюмро ёбед. 10 метр сония. дар расм графикҳои вобастагии роҳи тайкардаи ду ҷисми мунтазам ҳаракаткунанда аз вақт нишон дода шудаанд. дар 6 сонияи аввали ҳаракат ҷисми якум назар ба ҷисми дуюм чанд маротиба зиёдтар роҳро тай кард? 2 маротиба. дар расм графики вобастагии суръати ҳаракати мошин аз вақт нишон дода шудааст. дар 20 сония мошин чӣ қадар масофаро тай мекунад? 600 метр. ду мошин дар як вақт аз ҳолати оромӣ мувофиқан бо суръатҳои охираи 18 км/соат ва 36 км/соат ба ҳаракат даромаданд. шитоби мошини дуюм аз шитоби мошини якум чанд маротиба зиёдтар аст? 2 маротиба. агар автобуси мусофирбар бо суръати миёнаи 54 км/соат ҳаракат кунад, он аз шаҳри душанбе ба шаҳри ваҳдат дар чанд вақт рафта мерасад? масофаи миёнаи байни ин шаҳрҳо 18 км мебошад. 20 дақиқа. радиф дар гирди замин ҳаракат карда қитъаи АБ-ро ба расм нигаред. дар 10 сония тай намуд. суръати миёнаи ҳаракати радифро муайян кунед. 8 км сония. дар расм масири ҳаракати писарбача ABCDEF тасвир ёфтааст. агар ӯ қитъаи АБ-ро дар 6 дақиқаи 40 сония тай карда бошад, суръати миёнаи ӯ дар ин қитъа чӣ қадар буд? 1 метр сония. моҳ ҳангоми давр задан дар гирди замин дар 6 соат масофаи 21600 км-ро тай мекунад. суръати хаттии моҳро ёбед. 3600 км/соат. аспи мунтазам ҳаракаткунанда ба расм нигаред. бо суръати додашуда дар давоми 300 сония чӣ қадар роҳро тай мекунад? суръаташ 2 метр сония. 600 метр. ҳангоми канда шудан аз замин тайёра бо шитоби 10 метр сонияи квадратӣ парвоз мекард. баъди чанд вақт пас аз оғози ҳаракат суръати тайёра ба 180 метр сония баробар шуд? 18 сония.
ду варзишгар дар як вақт аз оғози ҳаракат мувофиқан бо шитоби доимии 0,1 метр сонияи квадратӣ ва 0,05 метр сонияи квадратӣ давида истодаанд. Суръати варзишгари якум аз суръати варзишгари дуюм чанд маротиба зиёдтар аст? Д. дар расм графики вобастагии тағйирёбии суръати ҳаракати ҷисм аз вақт нишон дода шудааст. Шитоби ҷисм чӣ қадар аст? 2 метр сонияи квадратӣ. додаҳои ҷадвалро истифода бурда шитоби дучархаро ёбед. 2 метр сонияи квадратӣ. варзишгар дар 30 сония бо шитоби 0,1 метр сонияи квадратӣ ҳаракат мекард. суръати ибтидоии ӯ 0,5 метр сония буд. суръати интиҳоии варзишгарро муайян кунед. 3,5 метр сония. дар давоми 20 сония аз оғози ҳаракат мошин бо шитоби доимӣ 1 метр сонияи квадратӣ ҳаракат мекунад. суръати интиҳоии мошинро ёбед. суръати аввалаи мошин ба 0 баробар аст. 20 метр сония. дар расм графикҳои вобастагии суръати ду ҷисм аз вақт нишон дода шудаанд. ҷисми дуюм дар 10 сония ҳаракат чӣ қадар роҳро тай мекунад? 100 метр. дар расм графики вобастагии тағйирёбии суръати ҳаракат аз вақт барои ду ҷисми собитшитоб ҳаракаткунанда нишон дода шудааст. шитоби ҷисми якум аз шитоби ҷисми дуюм чанд маротиба зиёдтар аст? 2 маротиба. дар график вобастагии шитоби чор варзишгар аз вақт тасвир ёфтааст. суръати кадом варзишгар аз ҳама зиёдтар аст? якум. агар варзишгар бо шитоби доимӣ 1 метр сонияи квадратӣ давад, дар 20 сония чӣ қадар масофаро тай карда метавонад? суръати ибтидоии варзишгар ба 0 баробар аст. 200 метр. дар расм графики вобастагии суръати ҷисм аз вақт тасвир ёфтааст. шитоби ҷисмро дар 4 сония аз оғози ҳаракат муайян кунед. 5 метр сонияи квадратӣ. графики вобастагии тағйирёбии шитоби ҷисм аз вақт нишон дода шудааст. дар кадом қитъа ҷисм бо суръати доимӣ ҳаракат кард? БС. графики вобастагии тағйирёбии шитоби ҷисм аз вақт нишон дода шудааст. муайян кунед ки дар кадом қитъа суръати ҷисм дар фосилаҳои баробари вақт ва бузургиҳо якхела кам шуд? АБ. графики вобастагии тағйирёбии шитоби ҷисм ба вақт нишон дода шудааст. муайян кунед ки дар кадом қитъа суръати ҷисм дар фосилаҳои баробари вақт ва бузургиҳои якхела зиёд шуд? ДЕ. варзишгар дар давоми 10 сония ростхата бо шитоби додашуда ба расм нигарид медавад. кӯчиши варзишгарро ёбед. шитобаш 0,5 метр сонияи квадратӣ. 25 метр. додаҳои ҷадвалро истифода бурда баландии афтиши сангро ба замин муайян кунед. 500 метр. ҷисмҳо аз рӯи давра ҳаракат карда дар як вақт ҷисми якум ба кунҷи 30 градус, дуюм ба 45 градус, сеюм ба 90 градус ва чорум ба 180 градус гардиш менамояд. суръати хатии кадом ҷисм аз ҳама зиёдтар аст? чорум. мошин ба расм нигарид. қитъаи АБ-ро мунтазам дар 5 сония тай намуд. даври гардиши мошин чӣ қадар аст? 10 сония. даври гардиши замин дар гирди офтоб тахминан чӣ қадар аст? 365 шабонарӯз. мошин дарозии камони АБ-ро ба расм нигарид мунтазам дар 20 сония тай намуд. суръати хатии онро муайян кунед. 5 метр сония. ҷисмҳо аз рӯи давра ҳаракат мекунанд. дар фосилаи вақти якхела ҷисми якум ба кунҷи 45 градус, дуюм ба 60 градус, сеюм ба 180 градус ва чорум ба 360 градус гардиш намуданд. суръати кунҷии кадом ҷисм аз ҳама зиёдтар аст? чорум. мошинҳои дар расм тасвирёфта дар як вақт аз нуқтаҳои А ҳаракатро сар карда дар фосилаҳои баробари вақт як гардиши пурра мекунанд. суръати хатии кадом мошинҳо камтар аст? якум. барои ҳосил кардани ҷараёни электрикӣ ротори муҳаррики электрӣ бояд дар 1 сония 50 гардиш кунад. басомади гардиши ротор чӣ қадар хоҳад буд? 50 гард сония. мошин аз рӯи траектория масири дар расм тасвирёфта ҳаракат мекунад. дар кадом нуқтаи масир ронанда бояд ба мошин суръати хатии камтарин бахшад?
Сеюм. С. Дар як сония ротори генератор 50 гардиш мекунад. даври гардиши ротор чӣ қадар аст? 0,02 сония. даври гардиши замин дар гирди меҳвараш тахминан чӣ қадар аст? 24 соат. саққҳои дар расм тасвирёфта аз нуқтаи А мунтазам ҳаракатро сар мекунад. агар саққҳо дар нуқтаи С аз ҳаракат боз монад, ба кадом кунҷ гардиш мекунад? 180 градус. ҷисм ҳангоми аз рӯи давра ҳаракат кардан дар 10 сония масофаи 60 метрро тай мекунад. суръати хаттии ҷисмро ёбед. 6 метр сония. ақрабаке ки соатро нишон медиҳад ба расм нигаред. дар чанд соат ба кунҷи 180 градус гардиш мекунад? 6 соат. оид ба зичии ҷисмҳои дар паллаҳои тарозу гузошташуда ба расм нигаред. чӣ хулоса баровардан мумкин аст? зичии ҷисми дуюм зиёдтар аст. ба резинаҳои якхела саққҳои алюминӣ, миси, нуқрагӣ ва тиллоӣ ҳаҷмашон баробар бастанд. резинаҳо тавре ки дар расм нишон дода шудааст дароз шуданд. ба кадом резин саққҳои нуқрагӣ баста шудааст? зичии моддаҳо мувофиқанд. алюминий 2700 кг метри кубӣ, мисин 8900 кг метри кубӣ, нуқрагӣ 10500 кг метри кубӣ ва тиллоӣ 19300 кг метри кубӣ баробар аст. ҷавоби дуруст Д. С. зарфҳои якхелаи ҳаҷми ҳар кадомаш 1 литр бо моеъ пур карда шудаанд. якум бо бензин, дуюм бо керосин, сеюм бо об ва чорум бо симоб. зичии моеъҳо мувофиқанд. бензин ба 700 кг метри кубӣ, керосин ба 800 кг метри кубӣ, об ба 1000 кг метри кубӣ ва симоб бошад 13600 кг метри кубӣ баробар аст. массаи зарфи бо кадом моеъ пуркардашуда аз ҳама зиёдтар аст? бо симоб. ба резинаҳои якхела борҳои алюминӣ, миси, нуқрагӣ ва тиллоӣ ҳаҷмашон баробар бастанд. резинаҳо тавре ки дар расм нишон дода шудааст дароз шуданд. ба кадом резин бори тиллоӣ баста шудааст? С. 4. кадом металл ба ҷадвал нигаред дар симоб намеғутад? Д. нуқра. агар массаи сим М баробари 5400 кг ва ҳаҷми он 2 метри кубӣ бошад, ин сим аз кадом металл ба ҷадвал нигаред сохта шудааст? алюминий. маълум аст ки ҳаҷми саққҳои дуюм аз ҳаҷми саққҳои якум тахминан 2 маротиба камтар аст. массаи саққҳои дар паллаҳои тарозу бударо муқоиса кунед. ба расм нигаред. М1 баробари М2. дар зарф ба расми 1 нигаред. миқдори муайяни об рехта шудааст. вақте ки ба даруни зарф ҷисмро андохтанд, оби зарф болотар баромад. ба расми Д нигаред. ҳаҷми ҷисм чӣ қадар аст? 300 мг. дар зарфи дараҷабандишудаи мензурка обдор кӯбчаро пурра ғӯтонданд. додаҳои ҷадвалро истифода намуда ҳаҷми кӯбчаро ёбед. 160 сантиметри кубӣ. дар зарфи дараҷабандишудаи мензурка обдор ҷисмро пурра ғӯтонданд. расми 1. дар вақти гузарондани таҷриба ҷисмро аз даруни зарф берун бароварданд. расми Д. аз рӯи додаҳои ҷадвал муайян кунед ки кадом таҷриба дурусттар гузаронида шудааст? С. 4. оид ба массаи ҷисмҳои дар паллаҳои тарозу гузошташуда ба расм нигаред. чӣ хулоса баровардан мумкин аст? массаи ҷисмҳо якхела аст. агар ҳаҷми медалл 10 сантиметри кубӣ ва массааш 105 грамм бошад, он аз кадом металл ба ҷадвал нигаред сохта шудааст? нуқра. варианти Б. меъёри борбардории мошини боркаш 2 тонна аст. оё ин мошинро бо ҳезуми хушки ҳаҷмаш 10 метри кубӣ бор кардан мумкин аст? зичии ҳезуми хушкро 400 кг метри кубӣ қабул кунед. не, массаи ҳезуми хушк 4000 кг аст.
ҳаҷми махзани систерна мошин 5 метри кубӣ аст. оё бо махзан бензини массааш 14 тоннро рехтан мумкин аст? зичи бензинро 700 килограмм метри кубӣ қабул кунед. не, ҳаҷми бензин 20 метри кубӣ. меъёри борбардории максималии кран 10 тонн аст. оё бо ин кран бори плодии ҳаҷмаш 2 метри кубро бардоштан мумкин аст? зичии плодро 7800 килограмм метри кубӣ қабул кунед. не, массаи бор 15,6 тонн. дар нӯги пружинаи якхела ба расм нигаред. зарфҳои якхелаи бо об, бензин, асал ва симоб пуркардашуда овезонанд. зичии моеъҳо мувофиқанд. об 1000 килограмм метри кубӣ, бензин 700 килограмм метри кубӣ, асал 1350 килограмм метри кубӣ ва симоб 13600 килограмм метри кубӣ баробар аст. кадом зарф бо об пур карда шудааст? сеюм, варианти С. қувваи натиҷавӣ қувваҳои дар нуқтаи А ба ҷисм гузошташуда ба расм нигаред ба чанд баробар аст? 4 ньютон. писарбачаҳо бо қувваҳои F1 ва F2 ба расм нигаред борро кашида истодаанд. қувваи натиҷавӣ қувваҳои аз тарафи писарбачаҳо ба бор гузошташударо ёбед. вазни бор ва тарангии бандро ба назар нагиред. 300 ньютон. мошини массааш 2000 килограмм дар қитъаи роҳи уфуқӣ горизонталӣ бо шитоби 2 метр сонияи квадратӣ ҳаракат мекунад. дар ин маврид қувваи кашиши муҳаррикҳои мошин чӣ қадар аст? соиш ва муқовимати ҳаворо ба назар нагиред. 4000 ньютон. баскетболбоз тӯбро бо қувваи 30 ньютон рӯзхата партофта бо тӯб шитоби 10 метр сония квадрат бахшид. массаи тӯб чӣ қадар аст? муқовимати ҳаворо ба эътибор нагиред. 3 килограмм. дар расм графики вобастагии қувваи ба ҷисм гузошташуда аз вақт тасвир ёфтааст. дар чанд муддати вақт ҷисм таҳти таъсири қувваи доимӣ ҳаракат кардааст? 1 дақиқа. ба ҷисмҳои массаҳояшон 40 килограмм, 50 килограмм, 30 килограмм ва 45 килограмм қувваҳои якхела гузошта шудаанд. кадом ҷисм таҳти таъсири қувваи ба он гузошташуда бо шитоби аз ҳама зиёдтар ҳаракат мекунад? сеюм. ба саққоҳо ба расм нигаред. бо қувваҳои якхела таъсир мекунанд. кадом саққо таҳти таъсири қувваи ба он гузошташуда шитоби аз ҳама зиёдтарро мегирад? варианти А1. қувваи кашиши муҳаррики тайёраи реактивии массааш 30 тонн ҳангоми парвоз 60 килоньютон мебошад. шитоби тайёраро ёбед. муқовимати ҳаворо ба эътибор нагиред. варианти С 2 метр сонияи квадратӣ. таҳти таъсири қувваҳои якхелаи 4 ҷисм бо шитобҳои мувофиқан 1 метр сонияи квадратӣ, 2 метр сонияи квадратӣ, 3 метр сонияи квадратӣ ва 4 метр сонияи квадратӣ ҳаракат мекунанд. массаи кадом ҷисм аз ҳама зиёдтар аст? 1. варианти А. дар расм графики вобастагии қувваи кашиши муҳаррикҳои мошинҳои тамғаашон Феррари хати 1, Опел хати 2 ва Москвич хати 3 аз вақт тасвир ёфтааст. расмро муоина намуда муайян кунед, ки суръати кадом мошин зиёдтар аст. массаи ҳамаи мошинҳоро баробар қабул кунед. Феррари. варианти С. графики вобастагии шитоби ҷисм аз қувваи ба он гузошташуда дода шудааст. массаи ҷисмро муайян кунед. 5 килограмм. одами массааш 50 килограмм, ки дар китфаш бори массааш 10 килограммро дорад, ба замин бо кадом қувва таъсир мекунад? шитоби афтиши озодро 10 метр сонияи квадратӣ қабул кунед. 600 ньютон. самти қувваи вазнинии тайёра ба расм нигаред, нишон диҳед. F4. меъёри вазнбардории лифт 3 тонн мебошад. оё бо ин лифт бори плодии ҳаҷмаш 1 метри кубро бардоштан мумкин аст? зичии плодро 7800 килограмм метри куб қабул кунед. не, массаи бор 7800 килограмм аст.
аз рӯи нишондоди динамометр ба расм нигаред, вазни бори дар он овехташударо муайян кунед. 10 ньютон. зарфҳои якхела бо моеъҳо пур карда шуданд. Якум бо бензин, дуюм бо керосин, сеюм бо об ва чорум бо симоб. Зичии моеъҳо мувофиқан ба 700 кг метри кубӣ, 800 кг метри кубӣ, 1000 кг метри кубӣ ва 13600 кг метри кубӣ баробар аст. вазни кадом зарфи моеъдор аз ҳама зиёдтар аст? чорум. одами массааш 50 кг ба замин бо кадом қувва таъсир мекунад? шитоби афтиши озодро 10 метр соняи квадратӣ қабул кунед. 500 ньютон. талабагон барои муайян кардани шитоби афтиши озод ба динамометр ба расм нигарид бори массааш 1 килограммро овезон карданд. дар натиҷаи ин таҷриба онҳо кадом қимати шитоби афтиши озодро ҳосил карданд? 10 метр соняи квадратӣ. қандиле ки дар сақф потолок овезон аст ба сақф бо қувваи 50 ньютон таъсир мекунад. массаи қандил чӣ қадар аст? шитоби афтиши озодро 10 метр соняи квадратӣ қабул кунед. 5 килограмм. самти қувваи вазнинӣ ба заврақ таъсиркунандаро нишон диҳед. ба расм нигаред. FC. ба дохили лӯлаи шишагин оҳанпурра парри парранда ва пӯкро гузошта ҳавои дохили онро кашида гирифтанд. агар лӯларо чапак кунанд, кадом ҷисм ба таги лӯла тезтар меафтад? ҳама дар як вақт меафтанд. дар расм динамометре ки вазни борро чен карда истодааст тасвир ёфтааст. массаи бор чӣ қадар аст? шитоби афтиши озодро 10 метр соняи квадратӣ қабул кунед. 1 килограмм. қувваи ҷозибаи байни ду ҷисм аз чӣ вобаста аст? аз массаи ҷисмҳо ва масофаи байни онҳо. агар тӯбро ба расм нигарид уфуқӣ партоянд, он на аз рӯи хатти рост, балки аз рӯи хатти каҷ ҳаракат мекунад. таҳти таъсири кадом қувва масири тӯб тағйир меёбад? қувваи ҷозибаи замин. дар расм орбитаҳои баъзе ҷирмҳои кайҳонӣ массаҳояшон баробар тасвир ёфтанд. қувваи ҷозибаи байни кадом ҷирмҳо аз ҳама зиёдтар аст? 1 ва 2. варианти Б. дар байни кадом сақфҳоҳо ба расм нигаред қувваи ҷозиба зиёдтарин аст? варианти С. 4 ва 3. таҳти таъсири кадом қувва радифи маснӯъ дар гирди замин аз рӯи масири каҷ ҳаракат мекунад? ба расм нигаред. варианти Б. қувваи ҷозибаи замин. агар масофаи байни ду ҷисми массаҳояшон якхеларо 2 маротиба кам кунем, қувваи ҷозибаи байни онҳо чӣ гуна тағйир меёбад? 4 маротиба зиёд мешавад. дар фасли зимистон ҳангоми яхбандӣ чархҳои мошинро бо занҷир мебанданд. сабаб дар чист? зиёд кардани қувваи соиш. ҳангоми бо усулҳои гуногун кучондани борҳои массаашон баробар ба масофаҳои якхела. ба расм нигаред. писарбача дар мавриди якум назар ба мавриди дуюм қувваи зиёдтарро сарф мекунад. сабаб дар чист? дар мавриди якум қувваи соиш зиёдтар аст. мошин ба самти қувваи F1 ҳаракат карда истодааст. самти қувваи муқовиматро ки байни чархи мошини ҳаракаткунанда ба расм нигаред ва роҳ таъсир мекунад, нишон диҳед. FC. варианти Д. графики вобастагии қувваи соиш ба қувваи реаксияи такягоҳ барои ҷисми дар рӯи сатҳи уфуқӣ ҳаракаткунанда дода шудааст. зариби коэффисиенти соиши сатҳро муайян кунед. 0,1. барои аз ҷой ҷунбондани қуттии писарбача ба он қувваи 75 ньютонро гузошт. вазни қуттӣ чӣ қадар аст? зариби коэффисиенти соиши сатҳе ки дар он қуттӣ истодааст 0,3 аст. варианти Б 250 ньютон. вазни қуттии чӯбин 40 ньютон аст. барои аз ҷои ҷунбондани қуттии писарбача ба он қувваи 20 ньютонро гузошт. зариби коэффисиенти соиши сатҳеро ки дар он қуттӣ истодааст муайян кунед. варианти С 0,5. варзишгар резини сахтияш 1000 ньютон метрро бо қувваи 500 ньютон мекашад.
таҳти таъсири қувваи варзишгар резин чӣ қадар дароз мешавад? 0,5 метр. вақте ки шакли пружин таҳти таъсири қувваи вазнинии бори дар пружина маҳкамшуда тағйир меёбад, ба расм нигаред кадом намуди деформатсия мушоҳида мешавад. Дарозшавӣ. варзишгар резинро бо қувваи 500 ньютон кашида ба делта x 2 метр дароз кард. сахтии резин чӣ қадар аст? 250 ньютон метр. графики вобастагии қувваи чандирӣ ба ёзиши пружина дода шудааст. коэффисиенти сахтии пружинаро ёбед. 20 ньютон метр. сахтии умумии эквиваленти ду пружинаи пайвастшуда ба расм нигаред 300 ньютон метр мебошад. агар сахтии пружинаи дуюм 150 ньютон метр бошад, сахтии пружинаи якум чӣ қадар аст? 150 ньютон метр. вақте ки шакли пружин таҳти таъсири қувваи ба он гузошташуда тағйир меёбад, ба расм нигаред кадом намуди деформатсия мушоҳида мешавад. фишурдашавӣ. вақте ки шакли тахтача таҳти таъсири вазни варзишгар тағйир меёбад, ба расм нигаред кадом намуди деформатсия мушоҳида мешавад. тобхӯрӣ. вақте ки шакли тахтача таҳти таъсири вазни варзишгар тағйир меёбад, ба расм нигаред кадом намуди деформатсия мушоҳида мешавад. қатшавӣ. дар расм ҷисмҳои массаҳояшон баробар нишон дода шудаанд. кадом ҷисм ба сатҳи такягоҳ аз ҳама зиёдтар фишор меорад? варианти д 1. масоҳати нӯги сӯзанҳои дорогузарониро ба қадри зарурӣ кам мекунад. сабаб дар чист? барои зиёд кардани фишори сӯзан ба мушак. қувваи вазнинии ҳавои гирди кураи заминро муайян кунед. фишори ҳаво 5 × 10 дар дараҷаи 5 паскал буда, масоҳати миёнаи кураи замин 5 × 10 дар дараҷаи 12 метри квадрат мебошад. 25 × 10 дар дараҷаи 17 ньютон. писарбача ба фарш бо қувваи 400 ньютон таъсир мекунад. агар масоҳати тагчармҳои пойафзолҳои ӯ s баробари 0,100 метр квадрат бошад, ӯ ба фарш чӣ қадар фишор меорад? 20 килопаскал. бор бо қувваи 3 килоньютон ба такягоҳ фишори 30 килопаскал меорад. масоҳати асосии бор чӣ қадар аст? 0,1 метр квадрат. боре ки масоҳати асосаш 2 метри квадрат аст, ба такягоҳ фишори 800 паскал меорад. қувваи вазнинии бор чӣ қадар аст? 1600 ньютон. кадоме аз ҷисмҳои ҳаҷмашон якхела ба расм нигаред, ки аз металлҳои гуногун сохта шуданд, ба такягоҳ аз ҳама зиёдтар фишор меорад? д. варианти а. талабагон дар муддати якчанд шабонарӯз дар ҳамон 1 соат фишори атмосфериро чен карда, дар асоси натиҷаҳои гирифтаашон графики тағйирёбии фишори атмосфериро сохтанд. ба расм нигаред дар кадом шабонарӯз фишори атмосферӣ аз меъёр баландтар буд. варианти б ҳафтум. бо мурури зиёд шудани баландӣ аз сатҳи замин зичии ҳаво тағйир меёбад, кам мешавад. бо мурури зиёд шудани баландӣ аз сатҳи баҳр фишори атмосферӣ тағйир меёбад. варианти б паст мешавад. ҳангоми аз сатҳи баҳр ба 12 метр боло баромадани фишори атмосферӣ ба ҳисоби миёна чӣ қадар паст мешавад? варианти б 1. дар ҷойҳое ки дар сатҳи баҳр воқеанд, фишори атмосферӣ ба ҳисоби миёна чӣ қадар аст? варианти а 760. ҳангоми аз сатҳи баҳр ба нуқтаи а баромадан, фишори атмосферӣ ба ҳисоби миёна чӣ қадар кам мешавад? 1. а. фишори обро дар нуқтаи чуқуртарини уқёнуси Ором 11035 метр ҳисоб кунед. шитоби афтиши озодро 10 метр сонияи квадратӣ ва зичии оби уқёнусро
1000 килограмм метри кубӣ қабул кунед. 110-135 мегапаскал. дар ҷойҳои чуқуртарини кӯли саррез фишори об 5000 килопаскал мебошад. зичии оби кӯлро 1000 килограмм метри кубӣ қабул карда чуқурии онро дар ин ҷойҳо муайян кунед. Ж баробари 10 метр сонияи квадратӣ. 500 метр. фишори об дар чуқуртарин нуқтаи уқёнуси Ором 11035 метр тахминан 110-135 мегапаскал аст. зичии оби уқёнусро муайян кунед. шитоби афтиши озодро 10 метр сонияи квадратӣ қабул кунед. 1000 килограмм метри кубӣ. фишори об дар нуқтаи чуқуртарини уқёнуси Ором 110-135 мегапаскал мебошад. чуқурии уқёнусро дар ин нуқта муайян кунед. шитоби афтиши озодро 10 метр сонияи квадратӣ ва зичии оби уқёнусро 1000 килограмм метри кубӣ қабул кунед. 11035 метр. дар фашанги баробаркитф ба расм нигаред. борҳои А, Б ва С-ро овезон карданд. массаи борҳои А ва Б 4 килограммӣ мебошад. массаи бори С чӣ қадар аст? 8 килограмм. талабагон дар муддати якчанд шабонарӯз дар ҳамон 1 соат фишори атмосфериро чен карда, дар асоси натиҷаи гирифтаашон графики тағйирёбии фишори атмосфериро сохтанд. ба расм niгаред, дар кадом шабонарӯз фишори нормалии атмосферӣ мушоҳида шуд. ҳафтум. дар расм фашанги баробаркитф тасвир ёфтааст. массаҳои борҳои А ва Б 4 килограммӣ мебошад. массаи бори С чӣ қадар аст? варианти А 4 килограмм. дар китфи чапи фашанги баробаркитф ду бори массаи ҳар кадомаш 2 килограммро овезон кардаанд. ба расм niгаред, дар овезаки Д бори массааш чӣ қадарро овезон бояд кард, то ки мувозинат барқарор шавад. 2 килограмм. ба ҷисмҳо дар даруни об ду қувва таъсир мекунанд. қувваи вазнинӣ ки амудӣ ба поён равона аст ва қувваи архимедӣ ки амудӣ ба боло равона аст. агар шарти қувваи вазнинӣ калони қувваи архимедӣ иҷро шавад, бо ҷисм чӣ ҳодиса рӯй медиҳад? зери об меравад. ба ҷисм дар даруни об ду қувва таъсир мекунанд. қувваи вазнинӣ ки амудӣ ба поён равона аст ва қувваи архимедӣ ки амудӣ ба боло равона аст. агар шарти қувваи вазнинӣ хурди қувваи архимедӣ иҷро шавад, бо ҷисм чӣ ҳодиса рӯй медиҳад? дар сатҳи болоии об шино мекунад. таҳти таъсири кадом қувва ҷисм дар моеъ меғутад? қувваи вазнинии ҷисм. самти қувваи архимедӣ ба заврақ таъсиркунандаро нишон диҳед. ба расм niгаред. F2. қувваи болобарандаеро қувваи архимедӣ муайян кунед, ки ба ҷисми ҳаҷмаш 0,2 метри кубӣ дар даруни бензин таъсир мекунад. зичии бензинро 700 килограмм метри кубӣ ва шитоби афтиши озодро 10 метр сонияи квадратӣ қабул кунед. 1400 ньютон. ҷисми дар зарфи моеъдор пурра ғутидагии моеъи массааш 500 граммро аз зарф берун мебарорад. ба ин ҷисм чӣ қадар қувваи болобаранда, қувваи архимедӣ таъсир мекунад? шитоби афтиши озодро 10 метр сонияи квадратӣ қабул кунед. 5 ньютон. 4 варзишгари массаҳояшон мувофиқан 40 килограмм, 50 килограмм, 30 килограмм ва 45 килограмм бо суръати якхела медаванд. импулси кадом варзишгар аз ҳама зиёдтар аст? дуюм. импулси парранда 6 килограмм зарби метрсония мебошад. суръати парвози парранда чӣ қадар аст? ба расм niгаред. массааш 1,5 килограмм. 4 метр сония. маълумоти ҷадвалро истифода бурда импулси пиёдагардро ёбед.
25 килограмм зарби метр тақсими сония. Импулси дучархаронро ёбед. Ба расм нигаред. Массаи дучархаро ба эътибор нагиред. Суръаташ 5 метр сония, массааш 40 килограмм. 200 килограмм зарби метр тақсими сония. Мактабача ба бор қувваи 300 ньютон гузошта онро ба 10 метр кучонд. кори иҷро кардаи ӯро ёбед. Самти қувва ба самти кучиш равона аст. 3000 ҷоул. мактаббача ҳангоми кучондани бор бо қувваи 30 ньютон кори 300 ҷоулро иҷро кард. кучиши борро ҳисоб кунед. кунҷи байни самти қувва ва самти кучишро ба эътибор нагиред. 10 метр. ҳангоми аз чоҳи чуқурияш 5 метр бардоштани сатили обдор одам кори 500 ҷоулро иҷро кард. массаи об чӣ қадар аст? Шитоби афтиши озодро 10 метр сонияи квадратӣ қабул кунед. массаи симтаноб ва сатили холиро ба назар нагиред. 10 килограмм. дар замин сандуқи массааш 10 килограмм истодааст. барои ба баландии 2 метр бардоштани сандуқ одам чӣ қадар корро бояд иҷро кунад? Шитоби афтиши озодро 10 метр сонияи квадратӣ қабул кунед. 200 ҷоул. одам аз чоҳ сатили обдори массааш 8 килограммро бардошта кори 400 ҷоулро иҷро кард. чуқурии чоҳ то сатҳи болоии об чӣ қадар аст? шитоби афтиши озодро 10 метр сонияи квадратӣ қабул кунед. массаи симтаноб ва сатили холиро ба назар нагиред. 5 метр. ҳангоми ба болои китобдон бардоштани китобҳо ба расм нигаред. одам кори 100 ҷоулро иҷро кард. баландии китобдон чӣ қадар аст? шитоби афтиши озодро 10 метр сонияи квадратӣ қабул кунед. 2 метр. ҳангоми бо усулҳои гуногун кучондани бори массааш якхела мактабачаҳо ба расм нигаред. дар мавриди якум назар ба мавриди дуюм кори бисёртарро иҷро мекунад. сабаб дар чист? дар мавриди якум соиши байни бор ва роҳ зиёдтар аст. додаҳои ҷадвалро истифода намуда кори қувваро ҳангоми ёзиши пружина муайян кунед. 20 ҷоул. заврақ дар оби ором ба самти қувваи F1 ҳаракат карда истодааст. самти қувваи муқовимати обро нишон диҳед, ки ба заврақ таъсир мекунад. ба расм нигаред. F4. самти қувваи муқовимати ҳаворо нишон диҳед, ки ба тайёраи дар парвоз буда ба расм нигаред таъсир мекунад. F3. маълумоти ҷадвалро истифода намуда кори муҳаррики мошинро муайян кунед. 3600 килоҷоул. ҳангоми бо суръати 10 метр сония ҳаракат кардан қувваи кашиши муҳаррики мошин ба 4 килоньютон баробар аст. тавоноии муҳаррики мошинро дар ин лаҳзаи ҳаракат муайян кунед. қувваи соишро ба эътибор нагиред. 40 киловатт. вазнбардор штангаро дар 2 сония бардошта тавоноии миёнаашро то 400 ватт вусъат медиҳад. кори иҷро кардаи варзишгарро ҳангоми бардоштани штанга муайян кунед. 800 ҷоул. вазнбардор штангаро дар 2 сония бардошта кори 800 ҷоулро иҷро мекунад. ӯ тавоноии миёнаашро чӣ қадар вусъат медиҳад? 400 ватт. маълумоти ҷадвалро истифода бурда қувваи кашиши муҳаррики мошинро ёбед. 4 килоньютон. дар диаграмма қиматҳои тавоноии вусъатдодаи одам бо мурури вақти муайяни нишон дода шудааст. кори дар давоми 20 сония иҷро гардида аз кори дар давоми 10 сония иҷрошуда чанд маротиба бештар аст? 8. варзишгари массааш 60 килограмм бо суръати 3 метр сония медавад. энергияи кинетикии ӯ чӣ қадар аст? 270 ҷоул. ду варзишгари массаи ҳар якяшон 50 килограмм бо суръатҳои мувофиқан 2 метр сония ва 4 метр сония давида истодаанд. энергияи кинетикии варзишгари дуюм аз энергияи кинетикии варзишгари якум чанд маротиба зиёдтар аст? 4. энергияи кинетикии варзишгарро ёбед. м баробар 40 килограмм, суръаташ 2 метр тақсими сония 80 ҷоул.
маълумоти ҷадвалро истифода бурда энергияи кинетикии пиёдагардро муайян кунед. 25 ҷол. Хайр дӯстон, насиб бошад. Оянд боз давомашро партофтан мегирем. Дар канал аз дигар фанҳо ҳам дар плейлисти Маркази Миллии Тестӣ ҳастанд. Шумо метавонед озодона аз онҳо истифода баред. Хайр, то боздид.